Ассалому алайкум бинандагони азиз, нашри ҷанбастии барномаи иттилоотии навидро мустақиман аз телевизиони Сафина манзуратон мегардонем. Дар студия Дилафрӯз Комилзода. имрӯз сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Қоҳир Расулзода бо директори генералии Бонки Осиёи рушд оид ба Осиёи марказӣ ва Осиёи ғарбӣ Евгений Жуков мулоқот намуд. Дар доираи мулоқот муҳимтарин масъалаҳо мавриди таҳлилу баррасӣ қарор дода шуда, таъкид гардид ки давоми 23 сол ҳамкории Тоҷикистон бо Бонки Осиёи рушд заминаи воқеӣ пайдо намуда ҳамасола татбиқи муҳимтарин лоиҳаҳо дар соҳаҳои иқтисодиёту иҷтимоиёт бештар мегардад. Айни замон дар доираи ҳамкорӣ бо Бонки Осиёи рушд дар Тоҷикистон 19 лоиҳа татбиқ мешаванд ки соҳаҳои роҳу нақлиёт, энергетика, илм ва маориф, тандурустӣ, кишоварзӣ ва дигар бахшҳоро дар бар мегиранд. Таъкид шуд ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи сиёсати дарҳои боз бо ташкилоту созмонҳои байналмилалию минтақавӣ аз ҷумла бо Бонки Осиёи рушд ҳамкории нек ба роҳ монда барои вусъати он пайваста тадбир меандешад. созандагиҳои пешвои миллат дар тӯли 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ унвони ҳамоиши илмии назариявӣ буд ки дар толори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид. Ин чорабинӣ бо ибтикори роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Раҳмон Озода Эмомалӣ баргузор гардида ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бахшида шуда буд. Тафсилот дар гузориши ҳамкасбонамон аз хадамоти матбуоти президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. 15 ноябр ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон дар толори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон конференсияи илмии назаравӣ дар мавзӯи созандагиҳои пешвои миллат дар тӯли 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ доир шуд. ҳадаф аз баргузории ин ҳамоиши илмии назаравӣ муаррифии талошҳову ташаббусҳои муҳим, фаъолияти созандаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар роҳи таъмини сулҳи сартосарӣ, ваҳдати миллӣ, эъмори ҷомеаи дунявиву демократӣ, таҳия ва қабули барномаҳои давлатӣ, лоиҳаҳои бузурги сармоягузорӣ, стратегияҳои миллӣ ва муайян кардани 4 самти асосиву стратегии давлат ба хотири рушду пешрафти бахшҳои муҳими иқтисоди миллӣ ва дар маҷмӯъ таъмини зиндагии шоистаи мардуми шарафманди тоҷик дар давоми 30 соли соҳибистиқлолии кишвар мебошад. чорабинӣ бо ибтикори роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳмон Озода Эмомалӣ баргузор гардид. дар оғози конференсияи илмии назаравӣ дар мавзӯи созандагиҳои пешвои миллат дар тӯли 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ муовини якуми сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Давлаталӣ Саид бо сухани муқаддимавӣ баромад карда аз номи худ ва роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Раҳмон Озода Эмомалӣ ҳамаи иштирокчиёни конфронс ва дар шахси онҳо тамоми мардуми шарафманди кишварро ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ки ҳамасола аз ҷониби шаҳрвандони шукргузори мамлакат бо шукӯҳи хоса бо қадршиносӣ аз заҳматҳои шабонарӯзии пешвои миллат таҷлил мегардад, табрику таҳният гуфтанд. дар кори конференсия олимон, муҳаққиқони пажӯҳишгоҳҳои илмии таҳқиқотӣ, муассисаҳои таҳсилоти олии касбии кишвар, ҳамзамон намояндагони як қатор мақомот ва идораҳои давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон, дар маҷмӯъ донишмандони ҷумҳурӣ ки аксари онҳоро ҷавонони хуштолии даврони соҳибистиқлолӣ ташкил медиҳанд, бо пешниҳоди мақолаҳои илмӣ дар самтҳои сиёсати сиёсӣ, иқтисодӣ, иҷтимоӣ ва байналмилалии роҳбарияти давлату ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон баромад карданд. дар қисми аввали кори конференсияи илмии назаравӣ дар мавзӯи созандагиҳои пешвои миллат дар тӯли 3 даҳсолаи соҳибистиқлолӣ ки дар толори дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузор гардид, оид ба иқдомҳои пешвои миллат дар рушди иқтисодии мамлакат ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иқтисодии Неъматулло Ҳикматуллозода, дар бораи пешвои миллат поягузори низоми давлатдорӣ ва идоракунии давлат ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои ҳуқуқӣ Зариф Ализода, дар мавзӯи пешвои миллат ва таҳкими низоми иҷтимоии кишвар дар замони истиқлол ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеа Эмомалӣ Насриддинзода, дар мавзӯи дастовардҳои Тоҷикистон дар самти муносибатҳои байналмилалӣ ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ Аъзамшоҳ Шарифӣ, дар бораи нақши пешвои миллат дар ташаккули парламентаризм муовини раиси маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ, дар мавзӯи пешвои миллат ва рушду нумӯи соҳаи маориф дар замони истиқлол вазири маориф ва илми ҷумҳурии Тоҷикистон Муҳаммад Юсуф Имомзода,
و درباره نقش پیشوای ملت در رشد و تحکیم حاکمیت سعودی، رئیس سود عالی جمهوری تاجیکستان شاهیان شیر محمد برآمد کردند. همچنین در کار کنفرانسیا اوید به تحقیق و تحلیل شخصیت فرزانه فرزند ملت، ابرمرد تاریخی و دیگر خدمت‌های بی‌نظیر پرزیدنت مملکت محترم امام علی رحمان، پرزیدنت اکادمی ملی علم‌های جمهوری تاجیکستان فرهاد رحیمی، رئیس اتفاق نویسندگان تاجیکستان نظام قاسم و رکتور اکادمی اداره‌کنی دولتی نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان عبدالخلیل غفورزاده با نطق پرمحتوا برآمد کردند. باید گفت که از روی نقشه قسم دوم کار کنفرانسیای علمی نظروی در موضوع سازندگی‌های پیشوای ملت در طول 13 ساله صاحب استقلالی، نیمه دوم روز در وزارت معارف و علم، اکادمی اداره‌کنی دولتی و دانشگاه ملی تاجیکستان برگزار گردید که در بخش‌های علاهیده در سمت‌های سیاسی، اجتماعی، معارف و فرهنگ و سیاست بین‌المللی عالمان کشور با معروضه‌های علمی برآمد کردند. در مجموع امروز به مناسبت روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در کار کنفرانسیای علمی نظروی در موضوع سازندگی‌های پیشوای ملت در طول 13 ساله صاحب استقلالی از جانب عالمان، محققان پژوهشگاه‌های علمی تحقیقاتی، مؤسسه‌های تحصیلات عالی کسبی کشور، نمایندگان یک قطار مقامات و اداره‌های دولتی جمهوری تاجیکستان، زیاده از 40 مقاله علمی فراگیر جنبه‌های گوناگون فعالیت ثمرناک و سیاست بنیادکارانه پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان پیشکش اشتراکچیان کنفرانسیا کرده شد. جشن گرفتن روز پرزیدنت چون انانه این پیش از همه ارزگذاری و زحمت و خدمت و جانثاری‌های پیشوای ملت، اساسگزار صلح و وحدت ملی پرزیدنت جمهوری تاجیکستان جناب عالی محترم امام علی رحمان میباشند که توانستند در طول 13 ساله تاجیکستان به ورطه جنگ تحمیلی شهروندی گرفتار شده را از این جنگ شهروندی نجات بخشند، راه درست و راه رشد استوار اقتصادی را پیشه کنند و توسط سیاست خردمندانه، دوراندیشانه، سازنده و بنیادکارانه خود تاجیکستان عزیز ما را در عرصه بین المللی اولا رقابت پذیر و بعدا معرفی سازند. ما از توسط زحمت و خدمت‌های پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امام علی رحمان است که امروز تاجیکستان در عرصه بین المللی همچون کشوری موفق، همچون کشوری از لحاظ اقتصادی پیشرفته معرفی شده است و پیوسته مردم تاجیکستان در زیر این سیاست زندگی و کار و پیکار خود را به راه می‌ماند. وقتی که سخن درباره تاجیکستان صاحب استقلال می‌رود و هر نفری که و هر پژوهشی که در این مورد انجام داده می‌شود، تاجیکستان را طبعاً با نام پیشوای ملت و پیشوای معظم ملت را طبعاً با تاجیکستان صاحب استقلال می‌شناسند، می‌دانند و معرفی می‌سازند. امروز زیایان، روشنفکران، عالمان، محققان، پهلوهای گوناگون فعالیت پرجبهه پیشوای معظم ملت را بر ریشه تحقیق میکشند، مقاله ها می نویسند، اثرها ایجاد میکنند، کتاب ها روی نشر می آیند. اما فکر میکنم باز 10 ساله و 100 ساله های دیگر لازم میاد که تمام زحمت های طول این سالها به خرج داده پیشوای معظم ملت را در راه شناخت ملی، در راه ارزگذاری به ارزش‌های تاریخی و فرهنگی ملت کهن بنیاد تاجیک ما بر ریشه تحقیق کشیم و آن را به جهانیان معرفی سازیم. و فکر میکنم در سیاست فرهنگی و در سیاستی که به پیشرفت علم و معارف نگرانده شده است، ما توسط این سیاست با دستاوردهای معین نائل گردیدیم. باز تاکید میکنم پیش از همه ارزگذاری به تاریخ ملت کهن بنیاد تاجیک در راه شناخت تاریخی، در راه از نو احیا کردن تمام ارزش‌های ملی و انسانی مردم تاجیک بسیار مهم است و شاهد آن هستیم که توسط سیاست فرهنگ پرورانه و علم پرورانه پیشوای معظم ملت طول این سالها صدها بزرگان و ابرمردان علم و فرهنگ دوباره حیات جاودانی پیدا کردند. اثرهای عالم شمول آنها روی نشر آمدند. جشنها و جشنواره‌های بزرگان علم و فرهنگ و ادب قید کرده شدند. گذشته از این با تجلیل با شکوهی جشنهای تاریخی ما که بخشیده به 1100 سالگی دولتداری سامانیان، شهرهای تاریخی ما استرافشن، گلاب باستانی، حصار شادمان و بعداً سرازم باستانی صورت گرفت. توسط این تاریخ و توسط این معرفی جهانیان بار دیگر اعتراف کردند که مردم تاجیک
در این سرزمین مردمی بومی است. این مرزبومی اجدادی ما است و ملت ما ملت پیش از همه کهن بنیاد، تمدن ساز و تمدن آفر است. و از طرف دیگر امروز پیشوای ملت ما را نه تنها یک پیشوای تاجیکان بلکه پیشوای اصل 21 می حسابند و اکثر سیاستمداران سطح بالای جهانی در همین عقیده هستند. آن اقدام‌هایی که پیشوای مازای ملت ما در سطح بین المللی و بهر نجات انسانیت و نجات انسان‌ها در کره زمین انجام دادن باعث افتخار هر یک تاجیک و تاجیکستانی است. مخصوصاً اقدام‌های پیوسته پیشوای مازای ملت در مورد استفاده آب، ذخیره‌های آبی نوشاکی و اعلان نمودن 10 ساله آب برای رشد استوار سال 2018-2028 که همچنین چهارمین اقدام تاجیکستان در سازمان ملل متحد دستگیری یافت و قطعنامه در این مورد قبول شده است. همچنین یک اعلامیه نجات بخش انسان‌ها امروز شناخته و فهمیده می شود. конференсияи ҷумҳуриявии созандагиҳои пешвои миллат дар тӯли 3 даҳсолаи соҳиби истиқлолӣ нимаи дуюми рӯз дар донишгоҳи миллии тоҷикистон дар бахши иқтисодӣ идома ёфт. дар ин бахш олимону коршиносон вобаста ба масъалаҳои муҳими соҳаи иқтисод ки дар замони соҳиби истиқлолӣ рушд намудааст маъруза карданд. шарҳи бештари мавзӯъ дар гузориши навбатии ҳамкоронамон. бахши иқтисодии конференсияи ҷумҳуриявӣ таҳти унвони созандагиҳои пешвои миллат дар тӯли 3 даҳсолаи соҳиби истиқлолӣ бо иштироки иқтисоддонҳо, мутахассисон ва муҳаққиқони соҳаҳои гуногуни иқтисоди миллӣ дар толори донишгоҳи миллии тоҷикистон гузаронида шуд. дар оғози ҳамоиш ректори донишгоҳ қобилҷон хушвақтзода дар мавзӯи нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рушди иқтисоди миллии тоҷикистони соҳиби истиқлол суханронӣ намуда иброз дошт ки нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рушди иқтисоди миллӣ, низоми молиявию бонкдорӣ, таъмини фазои мусоиди соҳибкорию сармоягузорӣ, истифодаи самараноки иқтидорҳои обию энергетикӣ, саноатикунонӣ ва зарурати гузариш ба рушди инноватсионӣ дар соҳаи кишоварзӣ ва комплекси агросаноатии ҷумҳурӣ зиёд мебошад. бо иқдому ташаббусҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз солҳои аввали соҳиби истиқлолӣ ислоҳоти фарогирии иқтисодӣ дар тамоми соҳаҳо оғоз гардида ҷиҳати барқарор ва мукаммал гардонидани низоми идоракунии давлат, дегаргунсозиҳои сохторӣ, таъмини гуногуншаклии моликият, фароҳам овардани шароити мусоид барои соҳибкориву сармоягузорӣ, ташаккул додани низоми миллии буҷету андоз ва пуливу қарзӣ, рушди соҳаҳои воқеии иқтисод ва инкишофи бахши иҷтимоӣ, тадбирҳои самарабахш андешида шуданд. дар асоси татбиқи нишондод ва дастури пешвои миллат ки ҳамасола дар паёми президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон ироа мегардад, воқеан сурати мусбии рушди иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон таъмин карда шуда дар баробари дастовардҳои бениҳоят муҳим дар сохтори иқтисодиёти миллӣ мо ҳамчунин дар арзёбиҳои байналмилалӣ низ мақоми хосро касб намудем. барои мисол агар мо дар самти баромадани тоҷикистон аз бунбасти коммуникатсионӣ назар афканем, мо аз рӯи шохиси сифати роҳҳо дар минтақаи осиёи марказӣ мақоми нахустинро ишғол мекунем ва дар байни 121 давлати дунё дар мақоми панҷум қарор дорем ки яке аз нишондиҳандаҳои беҳтарин аст. дар шароити ҷаҳонишавии муносибатҳои иқтисодӣ сол то сол афзоиш ёфтани тазодҳо ва иҷрои қарорҳои идоракунӣ мушоҳида гардида истодааст. вобаста ба ин равандҳои асосии тамаддунсозии пешвоӣ дар асри 21 аз роҳбарони ҳамаи сатҳ ва зинаҳои идоракунӣ таҳияи стратегияи мушаххасро тақозо менамояд ки ҷиҳати ноил гардидан ба мақсаду ҳадафҳои роҳбарӣ мавриди истифода қарор дода шавад. бо мақсади тараққӣ додани соҳаи сайёҳӣ, муаррифии имкониятҳои рушди соҳаи сайёҳии мамлакат ва фарҳанги миллӣ дар арсаи байналмилалӣ, бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар кишвар эълон намудани солҳои 2019-2021 солҳои рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ хеле ба маврид ва боиси дастгирӣ мебошад. дар ин рӯз қайд кардан ба маврид аст ки ҳамаи он заҳмату талошҳое ки дар тӯли 30 соли истиқлолият аз тарафи пешвои миллат, асосгузори суру ваҳдати миллӣ, президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон анҷом дода шуданд, бевосита дар тамоми самтҳо, дар тамоми соҳаҳо назаррасанд. аз он ҷумла дар соҳаҳои иқтисодӣ низ пешрафти иқтисодиёте ки мо дар тӯли 30 соли истиқлолият ба даст овардем албатта бениҳоят назаррасанд, махсусан дар соҳаи саноат, дар соҳаи кишоварзӣ, дар дигар соҳаҳое ки аҳамияти соҳаҳои пешбарро ба худ касб карданд.
мо мушоҳида менамоем. дар ҳамоиш ҳамчунин таҳти унвони нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар истифодаи самараноки иқтидорҳои обию энергетикии ҷумҳурӣ, нақши президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар рушди низоми молию бонкдории мамлакат ва ғайра маърузаҳо пешниҳод гардид. пешвои маҳбуби тоҷикон ва президенти сулҳофар таҳти ҳамин унвон ба ифтихори рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар китобхонаи миллии тоҷикистон ҳамоиши тантанавӣ баргузор гардид. ҳамоиши мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба арзишҳои миллии давлатдорӣ, пойдории истиқлолияти давлатӣ ва таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ роҳандозӣ гардида, дар он роҳбарият ва кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, олимону донишмандон, адибону шоирон, мутахассисону коршиносон ширкат намуданд. гузориши ҳамкоронамон аз ҷараёни ин ҳамоиш омода шудааст. ҳамоиши мазкур бо мақсади арҷгузорӣ ба арзишҳои миллии давлатдорӣ, пойдории истиқлолияти давлатӣ ва таҳкими сулҳу ваҳдати миллӣ роҳандозӣ гардида, дар он роҳбарият ва кормандони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе, олимону донишмандон, адибону шоирон, мутахассисону коршиносон, инчунин намояндагони васоити ахбори омма иштирок намуданд. нахуст иштирокчиону меҳмонон аз толори осорхонаи асарҳои тозанашри пешвои миллат дидан намуданд ки дар он китобҳои марбут ба таърихи миллати тоҷик ва давлатдории тоҷикон, фаъолияти босамари асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар 30 соли истиқлолият ба намоиш гузошта шудааст. ҳамоиши тантанавӣ бо суруди миллӣ ки аз ҷониби иштирокчиёни он қироат карда шуд оғоз гардид. сипас муовини якуми раиси шаҳри душанбе қурбонзода амирхон паёми шодбошии раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустамӣ эмомалиро бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба саҳми ҳозирин расонида иброз дошт ки бо назардошти саҳми арзандаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон эмомалӣ раҳмон дар ташаккули давлатдории навини кишвар, эҳёи давлати миллӣ, таъмини сулҳу ваҳдат ва баланд бардоштани нуфузу эътибори тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ибтидо аз соли 2016 санаи 16 ноябр ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон таҷлил карда мешавад. таъкид гардид ки аз рӯзи ба даст гирифтани ихтиёри давлатдории президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон тавассути хизматҳои фидокоранаи худ баҳри наҷоти миллату давлати тоҷикон камар баста дар баробари хомӯш намудани оташи ҷанги дохилӣ барои таҳкими ҳокимият ва давлат шароит муҳайё намуданд ва заминаи сулҳи миллиро матраҳ карда гурезаҳову муҳоҷирони иҷбориро ба ватан баргардониданд ва дар эъмори ҷомеаи навини тоҷикистон заминаи устувор гузоштанд. тавассути хизматҳои шоиста дар назди халқу ватан сохторҳои фалажгардидаи ҳокимият хусусан мақомоти ҳифзи ҳуқуқро барқарор сохта, артиши миллӣ ва нерӯҳои посбонии сарҳадро таъсис доданд. фароҳам гардидани чунин шароит барои гузаштани кишвар ба марҳилаи барқарорсозии иқтисодиёт ва оғози корҳои созандагию бунёдкорӣ заминаи боэътимод гузошт. дар ҳамоиш академикону олимон, ҳуқуқшиносону адибон ва сиёсатмадорон дар мавзӯъҳои пешвои миллат, президенти сулҳофар ва сиёсатмадории ҷаҳонӣ, мактаби давлатдорӣ ва санъати идоракунии пешвои миллат, эмомалӣ раҳмон ҳамчун пешвои миллат ҷанбаҳои назариявӣ ва амалии масъала ва ғайраҳо баромад намуда, мақом ва нақши пешвои миллатро дар пойдории сулҳу субот ва якпорчагии кишвар хеле муҳим арзёбӣ намуданд. дар фарҷоми ҳамоиш миёни иштирокчиёни он мубодилаи афкор сурат гирифт. ба муносибати рӯзи президент ҳамин гуна ҳамоишҳои дигар дар вазорату идора ва ташкилоту муассисаҳои ҷумҳуриявӣ доир гардиданд. дар чорабиниҳои идона таҷрибаи муҳтарам эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти сулҳофар дар таҳкими ҳокимияти давлатӣ ва пойдории истиқлолу ваҳдати миллӣ, мактаби бузурги ҳаёт ва сабақи нотакрори давлату давлатдорӣ, марҳилаи ибратомӯзи расидан ба сулҳу ваҳдати миллӣ, қадами ҷиддии рӯ овардан ба нақшаҳои азими офарандагӣ дониста шуд. гузоришҳои ҳамкорони моро аз ҷараёни ҷамоматҳои идона вобаста ба ин санаи таърихӣ тамошо кунед. дар доираи таҷлил аз рӯзи президент дар академияи идоракунии давлатии назди президенти ҷумҳурии тоҷикистон бахшида ба иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ ва рӯзи президент ки ҳамасола 16 ноябр бо шукӯҳ таҷлил мешавад, бо иштироки кормандони вазорату идораҳои давлатӣ, магистрону донишҷӯёни академия, бо шиёрҳои президенти мо ифтихори мо, пешвои миллат роҳбари маорифпарвар, пешвои миллат сулҳофару ваҳдатовар, мактаби давлатдории эмомалӣ раҳмон поянда бод, тоҷикистон бо пешвои миллат ба пеш ва амсоли инҳо ҳамоиши илмӣ сиёсӣ баргузор гардид.
ҷаласаи тантанавиро ректори академия ифтитоҳ намуда иштирокдоронро ба муносибати ин санаҳои муҳими таърихиву тақдирсоз самимона табрику таҳният гуфт. мавсуф аз хизматҳои бешумули президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бунёди давлатдории навини тоҷикон ёдоварӣ намуда зикр кард, ки рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон интихоб гардидани 16 ноябр бесабаб нест, зеро маҳз дар ҳамин рӯзи таърихӣ 16 ноябри соли 1994 пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон бори нахуст ҳамчун президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар назди халқу ватан савган ёд карда дар аввалин конститутсияи тоҷикистони соҳибистиқлол ки аз тарафи мардум қабул карда шуд, шакли идории тоҷикистон ба шакли ҷумҳурии президентӣ табдил дода шуд. таъкид гардид, ки бузургдошти рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҷашни қадрдониву сипос ба тамоми он арзишҳои баланди давлатӣ, миллӣ ва шаҳрвандие мебошад, ки президенти ҷумҳурии тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии он фаъолият мекунад. гуфта шуд, ки дар арсаи байналмилалӣ ҳамчун шахси сулҳофару сулҳпарвар, мардумсолор ва ташаббускори ҳалли масъалаҳои глобалӣ шинохта шудани пешвои миллати тоҷикон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро на танҳо сокинони кишвар, инчунин ҷаҳониён эътироф намудаанд. аз ин лиҳоз ҷашн гирифтани рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон арҷгузорӣ ба хизматҳои бемислу мондагори пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мебошад. ҳамчунин дар ҳамоиш кормандону устодон дар мавзӯъҳои саҳми мондагори эмомалӣ раҳмон дар роҳи бунёд ва рушди давлатдории миллӣ, нақши пешвои миллат дар рушди идоракунии давлатӣ ва хизмати давлатӣ, эмомалӣ раҳмон ва рушди ҳадафҳои стратегии тоҷикистон маъруза намуда, саҳми беназири президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро дар ҳар соҳа қайд карданд. дар фарҷом иштирокдорони ҳамоиш иброз доштанд, ки бо дарки баланди масъулиятшиносӣ ва ватандӯстӣ баҳри амалӣ намудани сиёсати дурандешона, инсонпарварона ва муваффақхонаи сарвари давлат, ки рамзи иттиҳоду сарҷамӣ ва саодату осудагии ҳар як сокини кишвар мебошад, баҳри пешрафту ободии ватани маҳбуб заҳмати пурсамар хоҳанд кард. шурӯъ аз соли 2016 бо мақсади ба таври арзандаву шоиста таҷлил намудани ин санаи фархунда, яъне рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон, бо дар назардошти талаботи шаҳрдорию шаҳрнишинӣ чорабиниҳои гуногуни сиёсиву ғоявӣ, оммавию фарҳангӣ ва маърифатӣ баргузор мегардад. имрӯз ҳамчунин бо ташаббуси кумитаи иҷроии ҳизби халқи демократии тоҷикистон дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи президент ҳамоиши идона баргузор шуд. тадбири мазкур дар толори кохи суруш зери унвони бо эмомалӣ раҳмон ба сӯи ояндаи дурахшон доир гардида, дар кори он муовини раиси ҳизби халқи демократии тоҷикистон хайринисо юсуфӣ, раиси кумитаҳои иҷроии ҳизбии шаҳру ноҳияҳои душанбе ва аъзои фаъоли ҳизб аз кумитаву ташкилотҳои ибтидоии ҳизбии пойтахт, инчунин афсарону сарбозон ва курсантони муассисаҳои ҳарбию қудратӣ иштирок намуданд. таъкид карда шуд, ки яке аз муваффақият ва тасмимҳои самаровари давлати навини тоҷикон дар интихоби шакли идораи президентӣ мебошад, ки ҳамин иқдом дари рушду расидан ба ормонҳоро ба сӯи миллати тоҷик боз намуд. эмомалӣ раҳмон ҳамчун президенти тоҷикистон тавонист барои миллати азиятдидаи тоҷик содиқона хизмат намуда сулҳу суботи сартосариро таъмин намояд. дар ҳамоиш ҳамчунин як қатор масъалаҳо вобаста ба муҳимияти рӯзи президент, нақши иҷлосияи 16-уми шӯрои олӣ дар устувории давлати навини тоҷикон ва амсоли инҳо мавриди баррасӣ қарор гирифт. барномаи мукаммали консертӣ, ки аз ҷониби ҳунармандони маъруфи кишвар дар бораи ватану ватандӯстӣ таҳия гардида буд, манзури ҳозирин гардонида шуд. дар шаҳри душанбе бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ҳамоиш таҳти унвони пешвои мо ифтихори мо баргузор гардид. дар ин чорабинии бошукӯҳ, ки бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва филиали иттифоқи ҷавонони тоҷикистон дар шаҳри душанбе сурат гирифт, донишҷӯён ва ятимони кул, ки дар муассисаҳои таҳсилоти олию миёнаи касбӣ таҳсил менамоянд, ширкат намуданд. зимни сухани ифтитоҳӣ ширкаткунандагони чорабинӣ оид ба моҳияти таърихии иҷлосияи сарнавиштсози 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон изҳори андеша карда таъкид намуданд, ки барои таҳкими пояҳои давлатдориву сохти конститутсионӣ, барқарорсозии сулҳу субот дар мамлакат ва аз хатари парокандагӣ наҷот додани миллату давлати тоза истиқлоли тоҷикистон маҳз дар рафти ин иҷлосия замина фароҳам омада, тадриҷан дар ин самтҳо бо амалӣ намудани тадбирҳои муҳиму саривақтӣ дастовардҳои назаррас ба вуҷуд омаданд. нақши пешвои муаззами миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон, ки дар ҳамон давраи басо ҳассосу хатарборе барои миллату давлат ба ҳайси раиси шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон ва ҳамзамон сарвари давлат интихоб гардиданд, дар барқарорсозии сохти конститутсионӣ, таъмини сулҳу суботу амнияти мардум ва ба эътидол овардани вазъият муҳим ва муассир арзёбӣ гардид. дастовардҳои замони соҳибистиқлолии мамлакат дар самтҳои гуногуни ҳаёти ҷомеа низ бо шарофати сиёсати хиратмандона ва созандаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба амал омада ҷумҳурии тоҷикистон дар арсаи байналмилалӣ ба ҳайси кишвари ташаббускор шинохта ва
موقع استوار پیدا نمود. در شرایط فعلی رشد باثبات ساحات مختلف با مرام تامین گردیده در دایره تطبیق موفقانه هدف‌های استراتژی مملکت دستاوردهای نظررس به عمل آمدند. در همایش مذکور ذکر شد که یتیمان و بپرستاران تحت توجه به‌واسطه پیشوای معظم ملت قرار داشته نسبت به آنها پیوسته غمخواری ظاهر کرده می شود. یتیمان تحت توجه غمخوری‌های به‌واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان قرار دارند و در پرتو سیاست خردمندانه و صلح‌پرورانه و جوانپرورانه پیشوای معظم ملت امروز مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه همایش یتیمان جوانان را تحت عنوان پیشوای ما افتخار ما برگزار نمود. هر یک یتیمی که با امر تقدیر از پدر و مادر محروم ماندند و پیشوای معظم ملت را همچون پدر معنوی خود می‌دانند امروز با یک حس بلند خودشناسی و خودآگاهی هویت ملی اشتراک داشتند. با مقصد بلند برداشتن حس وطن‌دوستی و خودشناسی جوانان اشتراکیان چهاربینی در آثارخانه ملی با تاریخ و فرهنگ پرغناوت ملتمان شناس گردیدند. همایش مذکور تحت عنوان امامعلی رحمان پیشوای محبوب تاجیکان و پرزیدنت صلح و اوفر بخشیده به روز پرزیدنت دایر شده. در کار آن روبریت مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه شامنصور، سابقه‌داران مهنت، نمایندگان وزارت و اداره‌ها و شماره زیادی جوانان کسب و کاری گوناگون اشتراک نمودند. نخست حاضرین از گوشه نمایش اثرهای پیشوای ملت دیدن کرده هر یک اثر را همچون آثار گویا برای نسل نورس و جوان نیک ارزیابی نمودند. با منظور احترام و اعتراف فضیلت سیاستداری و دولتداری نوین مملکت، تامین صلح و وحدت، یگانگی مردم سرزمین و بالاروی آبرو و نفوذ تاجیکستان صاحب استقلال ما در عرصه بین‌المللی که این پیامدها در مجموع به صلاحیت نوکی و فعالیت باثمر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان وابستگی دارند، در قانونگذاری دولتداری امان 16 نوامبر همچون روز پرزیدنت پذیرفته شد. با تکیه به همین گفته‌ها در قسمت نظروی چهاربینی ناطقان برآمد کرده نقش جلسه 16 شورای عالی را در تامین صلح و ثبات و به اداره کنی پرزیدنتی گذشتن کشور را همچون رویداد مهم تاریخی ارزیابی نمودند. تاکید گردید که در تاریخ دولتداری کشورهای پیشرفت جهان شخصیت‌های تاریخی و برجسته نامبردار وا می‌خورند که آنها در مرحله و وضعیت‌های برای دولتشان مرکب و حساس به عرصه سیاست آمده ثبات و آسایشتگی و راه رشد میانبرده مملکت خود را معین نموده در بالاروی آبرو و مقام دولت نقش ابدی گذاشتند. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان نیز از جمله چنین شخصیت‌های برجسته میباشند و از محبوبیت خاصه مردم برخوردارند. در قسمت دوم چهاربینی برنامه فرهنگی دایر گردید که به کار چهاربینی ادامه انجام بخشید. همایشی که در بانک صنعتی و صادراتی تاجیکستان صنعت صادرات بانک با اشتراک کارمندان و مهمانان برگزار شد از محاکمه ماهیت و مهمیت روز پرزیدنت آغاز یافت. تاکید گردید که روز پرزیدنت برای مردم تاجیک خیلی مهم است. قراری وحدت ملی و رشد کشور محض به همین مسئله بستگی دارد. ناطقان از تلاش‌های پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را در راه اعمار دولتی نوین و رسیدن به آرمان و هدف‌های ملی مخصوص تاکید داشتند. همچنین قید گردید که تجلیل روز پرزیدنت امکانیت می‌دهد که نسل‌ها از تاریخ نوین دولتداری و قهرمانی‌های فرزانه فرزند تاجیک با خبر گردند. مسئولین بانک از رشد اقتصادی ملی، تشکل یافتن نظام بانکداری در تاجیکستان نیز یادرس شده. قید کردند که این دستاوردها هم نتیجه سیاستی با برای پرزیدنت جمهوری تاجیکستان میباشد. صنعت صادرات بانک نیز در دایره دستوری به واسطه راهبری دولت تأسیس یافت و امروز به مردم خدمت بلندصفت رسانیده ایستاده است. در ادامه تدبیر دیگر پهلو و ماهیت این روز شرح و توضیح داده شد. با مناسبت روز پرزیدنت در کلج جمهوری فرهنگ به نام پرتو بویداقوی ناحیه رودکی هم چورابینی فرهنگی و معرفتی برگزار گردید. چورابینی ادانه خود را مسئولین این مؤسسه تعلیمی با نمایش کتاب‌های پیشوای ملت آغاز کردند. هدف از تشکیل کردن این نمایشگاه هرچی بیشتر آموزانیدن نسل‌های جوان از تاریخ گذشته خلق تاجیک و خدمت‌های شایان فرزندان این ملت برای نجات دولت و ملت عبارت بود. پس از صدا دادن سرود ملی چورابینی ادانه هیئت آموزگاران و شاگردان کالج شروع گردید. نمایندگان حکومت ناحیه و راهبریت مؤسسه تعلیمی در سطح شایسته استقبال نمودن روز پرزیدنت را امر ضروری دانستند، زیرا به اندیشه آنها محض ساخت دولتداری پرزیدنتی و انتخاب شخصیت برجسته سیاسی در این سمت توانست وطن اجدادی ما را در عصر گذشته از نابودی نجات بخشد. طور تاکید گردید در مرحله های اولی صاحب استقلالی ملت و دولت تاجیکان را مثل هزار ساله های گذشته باز هم خطری نیستی تهدید میکرد.
و دشمنان ملت الکی نقشه از میان بردن دولت جوان ما را طرحریزی کرده بودند، ولی محض پرزیدنت صد راهی پراکنده شوی ملت گردید و توانست با هوشیاری و زیرکی به خود خواست هدفهای دشمنان را برباد دهد و تاجیکستان را در عصر نوین به کشوری رو به انکشاف و پیشروی مبدل گرداند. از این رو آموختن تاریخ گذشته ملت برای بلند برداشتن هویت ملی جوانان و نورسان باید امری ضروری باشد. پس از سخنرانی‌ها شاگردان کالج برنامه رنگینی فرهنگی را منظور جوانمردگان گردانیدند. دستاورد و پیشروی‌های نائل شده ملت تاجیک در دوام 30 سال استقلالیت دولتی بیشک به ساختار اداره‌کنی پرزیدنتی و شخصیت راهبری دولت محترم امامعلی رحمان وابستگی عمیق دارد، زیرا محض تأمین صلح و ثبات کامل و وحدت سراسری مردم توانست برای رشد میانبعدی همه سمت و ساحه‌ها شرایط سازگار فراهم بیاورد. این نکته در همایش تنتنوی کارمندان ساحه‌های گوناگون در شهر خاروغ ولایت مختار کوهستان بدخشان ذکر کرده شد. با صدا دادن سرود ملی جمهوری تاجیکستان، چاره‌بینی بخشیده به روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در شهر خاروغ آغاز یافت. در آن اجرا کننده وظیفه رئیس شهر خاروغ نظرزاده رضا شادی، معاون رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان نیلوفر اسلم شایوه، کارمندان اداره و کارخانه‌های ولایت، فعالان شهر خاروغ، بانوان و جوانان اشتراک نمودند. اجرا کننده وظیفه رئیس شهر خاروغ نظرزاده رضا شادی قید نمود که تجلیل نمودن روز پرزیدنت این نخست احترام و ارجگذاری به فرزند ملت تاجیک، قهرمان ملت، به هم آورنده و سرجم کننده ساکنان تاجیکستان، اساسگذار صلح و وحدت ملی، پیشوای تاجیکان جهان امامعلی رحمان می باشد که در تاریخ نوین دولتداری تاجیکان با سالاری و فراست خیش ارجمند است و جایگاهی معظم دارد. در رفت چاره‌بینی برای فعالان جامعه، برای همه آنهایی که در رشد و نموی این منطقه دوردست وطن سهمگذاری دارند و در عملی نمودن سیاست حکومت جمهوری تاجیکستان کوشش و تلاش دارند، افتخارنامه‌های اجرا کننده وظیفه رئیس شهر خاروغ تقدیم گردیدند. همزمان سپاسگزاری اجرا کننده وظیفه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان میرزا نبات علیشیر خدابرده برای فعالان ولایت رسانیده شد. برای 26 نفر فعال بانوان شهر خاروغ که در چاره‌بینی‌های گوناگون سیاسی و فرهنگی همیشه عازم عمل هستند، از نام اجرا کننده وظیفه رئیس ولایت مختار کوهستان بدخشان و اجرا کننده وظیفه رئیس شهر خاروغ مکافات پولی تقدیم کرده شد. امروز ما در جشنگیری روز پرزیدنت کشورمان قرار داریم و من با افتخار از این وطن بزرگ به این مرد سالار، به این مرد نجیب، قهرمان تاجیکستان محترم امامعلی رحمان تشکرات خود را می رسانم که ما را به چنین روز سعید، یعنی که به صلح آورد و به ما استقلالات را عطا نمود. آن خدمت باسزا و بسیار بزرگ و مقدسی که امامعلی رحمان بهر رشد و نموی تاجیکستان کرد بی‌بها است. ما می فخریم و می بالیم کنی چنین فرزانه ملت سروری تاجیکستان عزیز ما رو به خود دارند و چون روز پرزیدنت است، من از فرصت مناسب استفاده می کنم تمام مسکونان تاجیکستان رو به این روز سعید تبریک می کنم. چاره‌بینی با صدا دادن سرود ملی انجام پذیرفت. همین گونه چاره‌بینی‌های ایدانه به مناسبت روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان در تشکیلات و مؤسسه‌های ولایت سوخت هم دایر گردیدند. از جمله کارمندان ریاست کار با زنان و عائله ولایت در کاخ فرهنگ سوغدیان شهر خوجند تشبسکار یک همایش زیبایی گردیدند که به روز پرزیدنت بخشیده شده بود. از جریان چاره‌بینی‌های ساکنان ولایت بخشیده به این سنه مهم تاریخی همکارانمان گزارش می‌دهند. صبح امروز در مؤسسه دولتی کاخ فرهنگ سوغدیان شهر خوجند با تشبس کمیته کار با زنان و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوغد بخشیده به روز پرزیدنت چاره‌بینی و نمایش دستاوردهای جوانان 18 شهر و نواحی و دانشگاه‌ها و مؤسسه‌های تعلیمی میانه و ابتدایی کسبی آغاز گردید. در این نمایش دستاورد جوان دختران در ساحه‌های علم و معارف،
ورزش، هنر و هنرمندی و آزمون‌های سطح جمهوریوی بین‌المللی به معرض دید گذاشته شدند. بعد شناسایی با نتیجه دستاوردها، همایش کمیته کار با زنان و عائله ولایت به کار خود افتتاح نمود. سرأول رئیس کمیته کار با زنان و عائله مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت از مقصد و هدف برگزاری چهاربینی مذکور حرف زده ابراز داشت که محض با شرافت صاحب استقلالی جمهوری تاجیکستان و تلاش‌های پیوسته پیشوای ملت، پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامالی رحمان مقام زن در جامعه استوار و نقش زنان و بانوان در حیات سیاسی، اقتصادی و اجتماعی و فرهنگی کشور نظر گردید. قید گردید که با منظور احترام و اعتراف فضیلت سیاستمداری و دولتداری نوین کشور، تامین صلح و وحدت و یگانگی مردمی سرزمین و بالروی ابرو و نفوذ تاجیکستان صاحب استقلال ما در عرصه بین المللی که این پیامدها در مجموع به صلاحیت‌ناکی و فعالیت باثمر پرزیدنت جمهوری تاجیکستان وابستگی دارد، در قانونگذاری کشورمان روز 16 نوامبر روز پرزیدنت پذیرفته شده است. در آثارخانه جمهوریوی اکادمیک باباجان غفورов نیز با ابتکار کمیته کار با جوانان و ورزش نوحی باباجان غفورov بخشیده به تجلیل روز پرزیدنت جمع آمد دایر گردید. چهاربینی را رئیس کمیته جوانان ناحیه حسن افتتاح بخشیده به حاضرین تشکیل کنندگان همایش را معرفی نمود. دیرکتور آثارخانه جمهوریوی اکادمیک باباجان غفورov، مدیر شعبه رشد اجتماعی و رابطه با جامعه مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه باباجان غفورov و دیگر برآمدکنندگان ضمن سخنرانی ابراز داشتند که در عرصه بین المللی همچون شخص صلح آفر و صلح پرور، سرجم کننده ملت و مردم سالار، عملی سازنده زحمت‌های آینده بینانه بهر رشد و نمو و آبادی وطن و فراهم آوردن شرایط ارزنده برای مردم کشور، تشبثکار حل مسائل گلوبالی شناخته شدن پیشوای ملت، پرزیدنت تاجیکستان را نه تنها ساکنان کشور اینچنین جهانیان اعتراف نمودند. همساله مردم شریف تاجیک روز پرزیدنت جمهوری تاجیکستان را همچون جشن فرخنده چون رمز صداقت به پرزیدنت، صداقت به وطن خوب و خاطرمان تجلیل می نمایند. бузургдошти рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ба маънои дарки аҳамияти калидии ин сохтори идоракунӣ дар ҳифзу тараққии давлатдории миллии мо, ҳамчунин қадрдонӣ аз хизматҳои президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар амри эҳёи шохаҳои ҳокимият ва ҳифзи арзишҳои давлатӣ, миллӣ ва шаҳрвандӣ дониста мешавад. дар шаҳру ноҳияҳои вилояти хатлон ҳам ба муносибати рӯзи президент чорабиниҳои идона доир гардид. тафсилот дар гузоришҳои навбатии мо. пеш аз оғози ҷамъомади идона дар даромадгоҳи мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар, намоиши китобҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва дастоварду иншоҳои озоди хонандагони муассисаҳои таълимӣ дар мавзӯи президент ба маърази дид гузошта шуд. раиси шаҳр ва дигар меҳмонон аз намоишгоҳ ва офаридаҳои толибилмон дидан карда ба нигоштаҳои беҳтарини онҳо баҳогузорӣ намуданд. қисмати расмии чорабинии идона дар толори маҷлисгоҳ идома ёфт. нахуст раиси шаҳри Бохтар ба сухан баромада ҳамагонро ба рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон табрику шодбош намуд. таъкид гардид ки бузургдошти рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба маънои дарки аҳамияти калидии ниҳоди давлатӣ дар ҳифзу тараққии давлатдории миллии мо ва ҳамчунин ҷашни қадрдониву сипос ба тамоми он арзишҳои баланди давлатӣ, миллӣ ва шаҳрвандие мебошад ки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамчун кафили конститутсионии онҳо фаъолият мекунанд. рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷашни ҳар як шаҳрванди худшиносу ватандӯст ва ҷашни ҳар як сокини озоду осудаи Тоҷикистони азиз аст. фақат ҳаминро зикр карданӣ ҳастанд ки мо ҳамчун омӯзгор бояд насли наврасро дар рӯҳияи тарбия намоем ки онҳо бо хониши хубу аъло, бо рафтори намунавӣ, бо кору пайкори неки худ созандагони ватани хиш бошанд ва дар ҳақиқат пайравони пешвои миллати худ бошанд. нотиқон зикр доштанд ки ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳанӯз аз рӯзҳои аввали қадам ниҳодан ба арсаи сиёсат дар ташаккули рукунҳои мактаби сиёсии худ бо рисолати адолатпарварию инсондӯстӣ, худогоҳию худшиносӣ, нексириштию поктинатӣ, садоқатмандию ватандӯстӣ ва созандагию бунёдкорӣ пардохта буд. ҳамин аст ки дар як фурсати кӯтоҳ президенти мамлакат тавонист таҳти сиёсати хиратмандонаашон Тоҷикистонро ба мулки биҳиштосо табдил диҳаду дар дилу дидаи мардум ҷой гирад. дар охири ҳамоиш ба як қатор собиқадорони меҳнат ва фаъолон барои саҳми арзанда гузоштанашон дар рушду пешрафти шаҳри Бохтар ва тарғиби ғояҳои ватандӯстӣ мукофотҳои пулии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Бохтар тақдим карда шуд.
бахшида ба рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва иҷлосияи таърихии 16-уми шӯрои олии ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷамъияти саҳомии кушодаи фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб бо садо додани суруди миллии Тоҷикистон таҳти унвони президенти мардумӣ ва иҷлосияи тақдирсоз чорабинии бошукӯҳ баргузор шуд. Дар оғози ҷаласа директори генералии фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб Ҳомидзода Нуралӣ ҳамагонро ба ин рӯзи муборак табрик намуда, ҳамзамон зикр гардид ки маҳз асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон давлатро аз фаноёбӣ наҷот дода, мардумро дар атрофаш муттаҳид ва ба қалби мардумаш шӯълаи умедро бедор ва бо қадамҳои қатъӣ ба рушду суботи минбаъда ҳидоят карданд. ҷиҳати арҷ гузоштан барои пешрафт, ҷиҳати арҷ гузоштан ба хизматҳои шабонарӯзии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасмим гирифтанд ки як рӯзи дар қатори дигар рӯзҳои иди давлатӣ рӯзи 16 ноябрро ҳамчун рӯзи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳамчун ид қабул намоянд ва мардуми Кӯлобшаҳри Бостонӣ ба хусус кормандони фурудгоҳи байналмилалии Кӯлоб аз ин сиёсат хушҳолона пешвоз гирифта дар ин рӯз вобаста ба масъалаи мазкур як ҷашни бошукӯҳ баргузор намуданд. аз кормандони фурудгоҳ бори дигар даъват ба амал оварда шуд ки бояд ба қадри ин ҳама заҳмату талошҳои шабонарӯзӣ президенти маҳбуби кишварамон расем ва дар кору пайкори худ созандагиву бунёдкорӣ ва хизмат ба халқу миллатро чун пешвои муаззами миллат ҳадафи аслии хеш қарор диҳем. табре хабар дода будем бо дастури бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон айни ҳол гурӯҳи кории ҳукуматӣ дар ҳайати роҳбарони аввали Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва вазорати корҳои дохилӣ бо шарту шароитҳои хизмати аскарону афсарон дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ, қушунҳои сарҳадӣ ва дигар қисмҳои низомӣ воқеъ дар вилояти Суғд шинос мешаванд. ҳайати гурӯҳи корӣ пас аз боздид аз ноҳияҳои Масҷоҳ ва Ашт акнун ба қисмҳои ҳарбии шаҳри Исфара ташриф оварда бо шароити хизмат ва будубоши сарбозону афсарон шинос шудам. гузориш дар ин хусус. дар пойдории сулҳу субот, таъмини амният, зиндагии орому осудаи мардум ва пешрафту шукуфоӣ дар мамлакат афсарону сарбозони шуҷои артиши миллӣ саҳми арзанда мегузоранд. бо мақсади беҳтар намудани шароити кору фаъолияти хизматчиёни ҳарбӣ аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар қисмҳои низомӣ тамоми шароити зарурӣ муҳайё гардида нисбати хизматчиёни ҳарбӣ пайваста ғамхориҳо зоҳир карда мешавад. дар асоси дастуру супориши асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон гурӯҳи корӣ бо роҳбарии раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Ятимов Саймумин Сатторович, вазири корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон генерал-полковник Раҳимзода Рамазон ҳамроҳ бо шароити будубоши афсарону сарбозон дар ҷузъу томҳои қувваҳои мусаллаҳ, қушунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллӣ ва дигар қисмҳои низомӣ воқеъ дар шаҳри Исфара шинос шуданд. гурӯҳи корӣ асосан ба масъалаи омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2021-2022 тадбирҳои андешида дар самти беҳтар намудани шароити будубоши афсарону сарбозон ва масъалаҳои вобаста ба ин таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуданд. маълумот дода шуд ки дар асоси нақшаи тасдиқ гардида бо фаро расидани мавсими сармо дар ҳамаи ҷузъу томҳои гарнизони Суғд барои бемушкилӣ сипарӣ шудани фасли зимистон омодагии ҳамаҷониба дида шудааст. дар амборҳои нигаҳдории хӯрока ба миқдори лозима маводи ғизоӣ аз қабили сабзавот, орду равған, биринч, шакар, макарон, гӯшт, консерваҳо ва дар умум тамоми маҳсулоти зарурӣ захира ва нигаҳдорӣ карда мешавад. ҷои хоби сарбозон, хонаи маишӣ ва хонаи фароғатӣ, ошхона, дигар иншооти ёрирасон гарму бароҳат буда диловарони ватан хизмати ҳарбиро дар сатҳи зарурӣ пеш мебаранд. раиси Кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии Тоҷикистон зимни суҳбат бо афсарону сарбозон таъкид намуд ки сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи мамлакат генерали артиш муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон пайваста таъкид мекунанд ки бо талошу ҷоннисориҳои фарзандони бонангу номуси ватан, яъне афсарону сарбозони қувваҳои мусаллаҳ ва кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ дар айёми ниҳоят душвор ва барои мардуми кишвар тақдирсоз сохти конститутсионӣ
сулҳу оромӣ ва суботи сиёсӣ барқарор гардида барои рушди иқтисодиву иҷтимоии мамлакат шароити мусоид фароҳам оварда шуд. имрӯз дар симои афсарону сарбозон мардум ҳомии ватан ва муҳофизатгари худро мебинад. даъват ба амал оварда шуд ки минбаъд ҳам ҳушёриву зиракиро аз даст надода афсарону сарбозон барои ҳимояи марзу буми кишвар садоқатмандона хизмат намоянд. омӯзиши мавзӯъ нишон дод ки дар қисмҳои низомӣ барои самаранок истифода намудани замин тадбирҳои муҳим андешида шуда дар заминҳои ҳудуди қисмҳои низомӣ маҳсулоти гуногуни кишоварзӣ кишту парвариш карда мешавад. минбаъд ҳосили маҳсулоти ба даст омада барои пухтани хӯрок истифода карда мешавад. гурӯҳи корӣ бо шароити фароҳамгардида ва омодагӣ ба давраи тирамоҳу зимистон дар ҳамаи қисмҳои низомӣ шинос шуда шоҳиди он гардиданд ки дар ин раванд омодагии ҳамаҷониба дида шудааст. таваҷҷӯҳ ба афсарону сарбозон ва хизматчиёни ҳарбӣ аз масъалаҳои муҳим ба шумор рафта ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон пайваста тадбирҳои муҳиму саривақтӣ меандешад. сарбозони шуҷоъ далеру тавонои ватан баҳри ҳимояи марзу бум ва таъмини сулҳу субот садоқати худро ба халқу ватан нишон медиҳанд. дар ҳудуди ноҳияҳои шаҳри душанбе корҳои бунёдкорӣ ва ташкили марказҳои савдо хизматрасонӣ идома дорад. дар доираи тантанаҳои идона ба муносибати рӯзи президенти ҷумҳурии тоҷикистон ин навбат дар доираи нақшачорабиниҳои мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе дар ноҳияи фирдавсӣ намояндагии гурӯҳи корхонаҳои истеҳсолии арча ба фаъолият оғоз намуд. инчунин як гулгашти замонавӣ низ дар ҳудуди ноҳия мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд. давоми солҳои охир дар ноҳияҳои шаҳри душанбе иншооти гуногун мавриди истифода қарор гирифтааст ки миёни онҳо корхонаҳои истеҳсолӣ ва марказҳои савдои хизматрасонӣ низ ҷойгоҳи хоса доранд. ин раванд ба таври муттасил идома дорад. дар ин замина гурӯҳи корхонаҳои арча дар шаҳри душанбе ба фаъолият оғоз намуд. дар расми мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани иншооти мазкур муовини раиси шаҳри душанбе фирдавс саидзода роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи фирдавсӣ ва соҳибкорону муассисони корхона ширкат намуданд. тавре иттилоъ дода шуд, гурӯҳи корхонаҳои истеҳсолии арча асосан ба истеҳсоли маҳсулоти сохтмонӣ машғул буда барои амалӣ намудани дастури супоришҳои пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон оид ба истеҳсоли маҳсулоти воридотивазкунанда ҳамеша талош мекунад. дар ин корхона маҳсулоти сохтмонии хушсифат ба монанди дару тиреза ва дигар масолиҳи чӯбин, рангубори ороишӣ, тахтасангҳо ва амсоли он истеҳсол карда мешавад. ҳоло дар гурӯҳи корхонаҳои арча корхонаи истеҳсоли дару тирезаҳои байниҳуҷравӣ бо истеҳсоли 500 нави чунин маҳсулот ва фарогирии 100 ҷойкорӣ, корхонаи истеҳсоли мебел бо бароши 800 намуди он ва 60 ҷойкорӣ ва корхонаи муштараки тоҷикиву туркӣ силкоатбоя бо истеҳсоли 40 намуди ранг ва 50 ҷойкорӣ шомил мебошад. дар корхонаҳои болозикр маҳсулоти ба талаботу стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ истеҳсол гардида метавонанд дар ин самт маҳсулоти воридотиро иваз намоянд. дар хусусияти корхонаи истеҳсоли мебел ҷолиби қайд он аст ки дар мебелҳои ин корхона андозаҳои илман муайяншудаи тиббии талаботи эргономика рӯя мегардад. талаботи мазкур хусусан барои рушди солимии ҷисми кӯдак ва наврасон дар масоили томактабӣ ва таълимӣ, хусусан сутӯҳмораи онҳо равона гардидааст. инчунин дар корхонаи мазкур мебелҳои гуногун бо истифодаи якчанд намуди ашё, яъне маҳсулоти чӯбӣ, қубуру профилҳои оҳанӣ, пластмас, мато ва чарм мебели махсус истеҳсол мегардад. имрӯзҳо маҳсулоти корхонаҳои арча дар нуқтаҳои фурӯш ки дар шаҳру ноҳияҳои мамлакат қарор доранд ба муомилот пешниҳод шудааст. дар баробари ин ширкат фурӯши маҳсулоти худро дар бозорҳои беруна ба монанди ҷумҳурии исломии афғонистон ва ҷумҳурии қазоқистон ба роҳ мондааст. фаъолияти чунин корхонаҳои истеҳсолӣ барои рушди истеҳсолот, пайдо шудани ҷойҳои нави корӣ ва рушди соҳибкорӣ дар ҳудуди мамлакат мусоидат мекунад. имрӯз инчунин дар ҳудуди ноҳияи фирдавсӣ як гулгашти нав мавриди истифода қарор дода шуд. ин амал дар заминаи корҳои ободонӣ ва созандагӣ дар ҳудуди ноҳия роҳандозӣ шудааст. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри душанбе ва ноҳияи фирдавсӣ бо корҳои ободониву хӯрамгардонии ин гулгашт шинос шуданд. ҷои таъкид аст ки дар ҳудуди гулгашт нишасткурсиҳо барои сокинон ва намудҳои гуногуни дарахтони орӯшиву сояфкан шинонда шудааст ки зебоии ин минтақаро таъмин намуданд. ин гулгашт аз ҷониби сохторҳои ноҳиявӣ бунёд гардида ба масоҳати 1096 метри мураббаъ сафолакпӯш ва 1115 метри мураббаъ мунфаш гардидааст. инчунин дар ҳудуди гулгашт 153 бех дарахти каталпа, 86 бех сасна,
47 пех можжевельник шинода шудааст, ки ҳоло шукуфоии онҳо сарсабзии ин гӯшаи шаҳрро таъмин намуданд. низоми обёрии гулгашт дар масоҳати 1982 метри тӯлонӣ роҳандозӣ гардидааст. илова бар ин 26 адад нишасткурсӣ дар гулгашт гузошта шуда, 125 адад чароғҳо шабона равшании онро таъмин менамоянд. гуфта мешавад, ки чунин корҳои ободонӣ барои боз ҳам назаррабо гардидани гӯшаву канори шаҳри Душанбе мусоидат мекунанд. дар оянда низ чунин тадбирҳои созандагӣ ташкилу роҳандозӣ мегардад. ташкилоти мададгори мудофиаи мамлакат ҳамсол ва ҳамқадами озодии ватани маҳбубамон буда дар таҳкими иқтидори мудофиавии кишвар нақшу мақоми хоса дорад. имрӯз ба муносибати 30-юмин солгарди таъсисёбии ин созмони мудофиавӣ дар шаҳри Душанбе чорабинии ҷашнӣ баргузор гардид. дар ин чорабинӣ роҳбарияти ташкилоти мададгори мудофиа, намояндагони вазорати мудофиа, кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурӣ ва дигар мақомоту идораҳо ширкат ва суханронӣ намуданд. қобили зикр аст, ки асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба тарбияи ҳарбӣ ва ватанпарастии ҷавонон ва тайёрии то даъватии онҳо ба хизмати ҳарбӣ ва мудофиаи ватан, инчунин рушди намудҳои ҳарбӣ амалии варзиш дар доираи ҳадафҳои оинномавии ташкилоти мададгори мудофиа доимо таваҷҷӯҳи хоса зоҳир менамоянд. Тайёрии то даъватии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ, баландбардоштани рӯҳияи ҳарбӣ ва ватанпарастии ҷавонон, омода намудани аҳолӣ ба мудофиаи ватан, ташкилу гузарондани чорабиниҳои оммавӣ мудофиавӣ ва аз зуҳуроти нангини ҷомеа аз қабили ифротгароӣ ва нашамандиву ҷинояткорӣ дур нигоҳ доштани ҷавонону наврасон аз ҷумлаи ҳадафҳои оинномавии ташкилоти мададгори мудофиаи ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумор меравад, таъкид гардид зимни баргузории ҳамоиши тантанавӣ. ташкилот дар самти таҳкими иқтидори мудофиавии кишварамон тавассути раҳандозии тадбирҳои тодаъватӣ ва тарбияи ҳарбӣ ватандӯстии ҷавонон, омодасозии мутахассисон барои қувваҳои мусаллаҳ ва рушду нумӯи намудҳои ҳарбӣ техникии варзиш фаъолияти бомаром дорад. инчунин дар саҳни бинои асосии ташкилот намоишгоҳи воситаҳои нақлиёт, техникаву таҷҳизоти варзишӣ ва дастовардҳои таълимии соҳа, ки самараву маҳсули истиқлоли ватан мебошанд, ташкил карда шуд. дар қисмати фарҳангии чорабинӣ аҳли ҳунари мамлакат бо сурудҳои ватандӯстонаи тараннумгари дӯст доштани ватан ва садоқат ба он рӯҳияи ҳозиринро болида намуданд. имрӯз дар шаҳри Душанбе даври интихобии озмуни байналмилалии Осиё истеъдодҳоро меҷӯяд баргузор шуд. теъдоди зиёди